раҳмон нурмуродов падари панҷгонико имрӯзо серташвиш аст. аксаран пушти дари таваллудхона аст ва аз ҳоли ҳамсару фарзандонаш хабардор мешавад. шом ба қубодиён ба манзиле бармегардад ки қарор аст 5 тифли навзодарашро ҳам ба зудӣ ба он ҷо барад. аммо шароити ин хона нигаронаш кардааст. ӯ мегӯяд бо як навъи зиндагии худро пеш мебурданд, аммо акнун ҳайронанд чӣ гуна ин 5 кӯдакро калон мекунанд. ба ҳама шароити диҳа маълум аст тамоман имконият надорем. аз ҷаноби олӣ аз роҳбари шаҳри душанбе умедворем ки ягон хона аз душанбе диҳанд. барои ояндаи кӯдакон бисёр кори хуб мешавад, афзуд ӯ. ин дар ҳолест ки вилояти хатлон ба хонаводаи панҷгоникҳо кӯмак карда ваъда доданд ки дар ҳавлии падариашон барои онҳо 3 ҳуҷраи дигар месозанд. носирҷон маъмурзода сухангӯи ҳукумати вилояти хатлон ба радиои озодӣ гуфт аллакай меъморон тарҳи бунёди манзил дар ҳавлии бобои панҷгоникҳо омода карданд. ба гуфтаи ҷаноби маъмурзода ин бино аз 3 ҳуҷра иборат буда ҳамчунин даҳлезу ошхона ва ҳаммомро дар дохилаш фаро мегирад. барои нигоҳбинии кӯдакон ҳамшираи шафқати доимӣ ва ҳам табиб то як муддати муайян вобаста мешавад. дилноза маъматова ҳамсари раҳмон нурмуродов рӯзи 3 декабр якбора панҷгоник 2 писар ва 3 духтар таваллуд кард. ин нахустин мавриди таваллуди панҷгоникҳо дар тоҷикистон аст. онҳоро ҳасан, ҳусейн, фотима, зӯро ва хадича ном гузоштанд.